баъзе бародарон мо навистанд ки бародари азиз ақаллан намоз хон гуфта як бор гап занед, ҳамин фақат пул гуфта гап мезанед, шумо ҳамин пулатона мебаред ме ахирататон ба шумо ба ҳамин пул аз азоби қабр шумо раҳо мекунад ме. Манам хеле як дута комментарҳо ҳамин хеле ҳам ҳаст. Бародари азизам, ҳамин шумо агар дар дарси химия равед, шумо муаллими химия мегӯед ки ту як бор дар бораи математика гап зан, чиқо мекунӣ фақат химия гуфта? дуруст? ин хеле намегӯед ку. бародари азизам, дар бораи дин, дар бораи намозхонӣ ҳаст домуллоҳо, ҳаст мачит, ҳаст дигар канали ман барои муваффақ шудан. фаҳмида истодед? ҳозир ҳамин баромаде ки ман карда истодиам, ин хуб нест ки шумо моя муқоиса кунед ва ёқатте. ин тамоман хубӣ надорад. ранги сабз ба худаш дар кора, ранги сурх ба ҷои худаш аст, ҳама чӣ ба ҷои худаш аст. ана оне ки ман мегӯм ки намозхонадиёне, ман ҳазорҳо бор мегӯм, не ки агар шумо тонед ки гӯш кардан мефаҳмед гапи мана. он чизе ки аз азоби қабр пул мана халос мекунад, сарвата он дунё бурдан мешавад ё не? ман ҷавобаша мегӯм. бойгари асосии инсон ҳамон чизе аст ки ҳамроҳаш метавонад барад. ман мебарам. одами баақл бойгариша худаш метавонад бурдан. чӣ хел? нигоҳ кунед. иншоаллоҳ худо насиб карда буд, ман мебарам. ман оз нишон метавам. шумо чӣ хел? шумо метавонед ки бойгаратона баред. бойгари асосӣ ана ҳамонест ки шумо ҳамроҳатон мебаред вай дунёба. нигоҳ кунед. дута одам, мо дута одам мегирем. дута одам, якташ, мана дута одам, мана ду одам мегирем, мана. хоб, нигоҳ кунед, дута одам. инаш камбағал аст, инаш сарватманд аст. хоб, камбағал надорад, худаш муҳтоҷ аст, худаш муҳтоҷманд аст, худаш қарздор аст, худаш ҳамин зиндагиша ба зур барад, хуб аст. хоб, ҳамин худагӣ. ана ин одамаш сарватманд аст. ин ҳам намозхон аст, ин ҳам боимон аст. ягон ҷоба нест ки агар шумо сарватманд шед беимон мешед. ки гуфт шумо ба ин гапа? ҳамин шейхҳои араб ҳамаш беимон аст ме? ки гуфт ин гапа шумо ба? ана кун. агар ки мана ин мардуми одами сарватманд дасти саҳеҳ дошта бошаду, мана мисол зиёдтари мулкаша хайриёт ба расход кунад, барои баракати ин дунёи охираташ расход кунад, созад, ҳамон пулаша дуруст истифода барад. мана мисол пуле ки кор мекунад, балисаҳо созад, мактабҳо созад, пуле ки кор мекунад, дасти як камбағала гирад, масҷидҳо созад, як беваи бечорагон ба ёрдам кунад. ана ҳамон хароҷоте ки берун аз худаш кардагӣ аст барои халқ, ана ҳавай бойгарест ки ҳамроҳаш мебарад. иншоаллоҳ. ана ҳавай бойгари асосӣ ҳаст. фаҳмидед? як ҷо ба як оби нӯшокӣ барорад, як ҷо ба як роҳ кунад, як ҷо ба як ободӣ кунад, коре кунад ки ҳамин пули чизе ки кор кардаги аст ин дунё ҳамаша ба фоидаи халқ истифода кунад то рӯзе ки зинда ҳай. илме ки шумо ба худо додааст, илма халқ ба тиед. пуле ки шумо додааст, халқ ба тиед. вақте ки шумо додааст, халқ ба расход кунед. аста худо хоҳад ин дунётонам обод мешавад, охирататонам обод мешавад. як хатоие ки бисёр мардум ба сараш ба ҳаст, ин чӣ? камбағал ҷаннат бемерад, бой дӯзах бемерад. ин гапа ки гуфт шумо ба? кадом ҳадис ман ба далел, ман ба исбот кунед ин гапа? ягон ҷо ба ин гап нест. ман 12 солагим 5 вақта намозам. манам ҳамон шариата хондагиам. ҳам ҷиҳати илмии мусулмониам ман хондагӣ, ҳам ҷиҳати илмии наука. фаҳмидистед? барои ҳамон бародари азизам, ин фикри диққат карда анализ карда буред, мефаҳмед? барои ҳамон одаме ин гап хато вақте ки шумо муқоиса мекунед илми ин дунё илми охират ба. барои ҳамон раббана атина фи дунё ҳасанатан мегӯяд ва фил охирати ҳасаната. ин дунём ба ҳам те, он дунём ба ҳам те. ин дунём ба те ки он дунёма созам. ин дунё ба парвардигор саломатӣ натиҳад, ҳеҷ кор кардан намешавад. ин дунё ба парвардигор ақл натиҳад, он дунё ҳеҷ кор кардан наметавонед. барои ҳамон ҳаракат кунед ки инашам шавад ва ашам.
бойгарии асосӣ ҳамон чизест ки ҳамроҳатон мебаред. аз чизе шумо ҳамроҳатон мебаред? хайру садоқати кардагитона. мошинтон мемонад, хони кардагитон мемонад. мактаб сохтед, вай то рӯзи вай рафта истодааст. масҷид сохтед, вай рафта истодааст. роҳ сохтед, рафта истодааст. шумо мурда бурафтед, неки вай сабобаш рафта истодааст. дидед? бойгариам роҳаш ёфта бурдан метавонед. агар ки шумо ҳамон хел ният карда меҳнат кунед, ҳамон чӣ мешад. иншоаллоҳ ки мешад. ҳамина фикраша кардано мо дар кор. вақте ки мана шумо мегӯем ки не ин хел камбағалмонӣ ва беҳтар аст, худо медонад пага чӣ мешад, одам ҳаракат намекунад ки ҳаёташа дигар кунад. гумон мекунад ки ин хай мешад да. барои бародари азизам, дарсое ки ман дар бораи муваффақият гап мезанам, иноя муқоиса накунед вай дар соқати. Вай ба ҷои худаш. Агар дар бораи имону, дар бораи чӣ гум, дар бораи ислому, дар бораи намоз гӯед, ман як дарсое мегӯмтон ки ҳо не ки бародари азизам, ҳар як чӣ мақомаш аст. шумо ин чизам фаҳмед, инашам фаҳмед. ду даст қати осон ку, ду поча қати осон ку. ҳам дунётона, ҳам ахирататона. дар як дастатон қуръона доред, дар як дастатон технология доред. профессионал шавед. баъд кори ин дунётонам пеш мерад, кори ахирататонам иншоаллоҳ ки пеш мерад. парвардигор ки қабул кунад ҳар хайру садоқататона рӯза намоза.